салом алейкум дӯстони азиз, номи ман Аюб. мо дар ин баҳор аст мардими шарифи Тоҷикистон. Муҳаммад Иқбола мегӯм ки агар хаб накуна, даҳани ҳаромша наҷиқа, бистака наҷиқа, мо дига хаб намекунем. ба худо қасам мехӯрам, мана дар кор нест чихе ки мега Муҳаммад Иқбол ҳаёти мада чақа нашед. Ба худо қасам мехӯрам, ба футаи урусо плеват кияй да пасте дар ҷога нарай модай, ба имону қасам мехӯрам, даҳанма ҳуйна мекунам, ба он шарте ки ин астағфирулло, ин турбан, ин малакасос бояд дар даҳани ҳароми падарлаънаташ бояд номи модари тоҷика бояд нагирад. Именно номи занат бояд нагирад дар даҳанаш. Шумора чӣ ву? Номи зана гирифтанаш чӣ? Ман мард вори гуфтестам. Ман мард ҳастам. Просто як мард алом мекунад ки як чурбане ки на калени ғалтиягӣ аст, мехеза модари тоҷика пас задиса. Муҳаммад Иқбол, хушрояк ту мара мефаҳмӣ. Имрӯз видео аст, уже шаҳрвандо талаб дорам. Агар ту хаб накунӣ, ба худои қасам мехӯрам, тухму торт мекунам атра, ҳаром. Насиб боша, мо кино симат кесем, ҳаёти талхи Муҳаммад Иқболи Садриддин. Имрӯз пага дар тамоми сайтҳои интернетӣ хоҳад паҳн шуд. Муҳаммад Иқбол, ман биромадам ки қатъи ту гап занам, не ки ҳаёти ту гап занам. биё агар натарси аз Исоқу Файюб, бубро гап занем. Чӣ гапое ки ту задиси, ҳамаш дурӯғ аст. Факт далер нест. Як шайтон, ин шайтон мемонӣ. Зинда бошед дӯстони азиз.